намозе ки аз мушкилӣ раҳо мешавӣ чӣ хел хонда мешавад? Шумо ҳар гоҳе ки ягон мушкилида агар мубтало мешен, барои раҳо шудан 2 ракат намоз ба дилтон гузаронед ки ба хотири сабр, ба хотири ҳамин мушкилота таҳаммул кардан, ба хотире ки ҳамин сахтияи болои сарам дур рафтан, 2 ракат намоз ранги ҳамин 2 ракат суннати бомдод дорӣ хонен, ҳардуш бо зами сура салом доден, чӣ мақтабу мақсуде доштен ай пушташ дуо кунен мешавад. хуб, мегӯянд ки дар ҳар як узви инсон малоикаҳо ҳастанд ва онҳо моро идора мекунанд. Идора намекунанд, ҳар як узви мо дар малоика нест. мо 2 малоикае дорем ки онҳо яке гуноҳ, яке савоби моро менависанд. ба ин хотир моро тамоми узвҳои мо дар ихтиёри аллоҳ аст ва аллоҳи меҳрубон мақсад барои чӣ мешинем ё аллоҳ мегем, мехезем ё аллоҳ мегем. яъне идораи мо, бародари азиз, бо дасти малоика не, балки ба дасти аллоҳ аст. назди мо фақат 2 малоика аст. мегӯянд ки дар кунҷи дар шинӣ гуноҳ аст. оё ягон асл дорад? не, асл надораду, лекин ҳеҷ гоҳ дар назди дар, бародари азиз, ки ҷои рафту омадай, ҳеҷ кас намешинад. шумо худтон тасаввур кунед, вақте дар назди дар мешинӣ, як мушкилот барои ҳама одами мерафтагӣ меомадагӣ эҷод мекунӣ. ё дар назди дар, дар мардуми худмон касеро мешинонанд ки дар ӯ ягон эҳтиром намегзоранд. мегӯянд аз ҳамун ҷод наҷӯ мақсад, дар ҳамун бехи дар бест. яъне ин ба мақсади ҳурмат накардан, қадр накарданай. барои ҳамин дар назди дар, бародарои азиз, ҳеҷ гоҳ нишастан, як нафаре агар бигӯяд ки аку ба хотири хоксориву ба хотири тавозу бигӯяд ки ман ҳамҷоро интихоб мекунам, ин нодурустай. лекин аку гӯем ки ягон ҳадиси омагӣ бошад, не, аслан ино ҳамин чизҳоро аз рӯи одоб мо шумо намебинем. рӯзаҳои қарзиро чӣ хел бояд гирем? ҳамун чанд соле ки хурдагӣ ҳастӣ, мақсад агар 10 сол хурда бошӣ, рӯзаҳоро мақсад метонем ки мисол шумо зарур нест ки ҳамаиро пай дар пай бигиред. метонем ки ранги ҳазрати Довуд рӯзаи ҳазрат як рӯз бигир, як рӯз бихӯ. ё метонем ки мисол агар як 3 рӯз 4 рӯз бигирӣ, бо як рӯз ним рӯз истироҳат кун, бо бигир. лекин рӯзаи қарзӣ ки дар гардан то воҷибай, ниятша нияти ҳамун рӯзаи қарзӣ кунед. хуб, оё қат кардани почаи шим суннат аст ба мардон ва ин чӣ маъно дорад? яъне пайғамбари гиромӣ гуфтанд ки исболул изори минал махила ва ла юҳиббуҳу ллоҳ, почаҳои шимтона ё буруктона аз ҳамун буҷулаки потон поён набаред, зеро ин одати одамои мақсад такаббур аст, мутакаббир аст ва аллоҳ мутакаббира дӯст намедорад. лекин имрӯз замони мо, бародари азиз, ки модоми почаҳои буруки мо бигем заводской ки худаш поён ҳаст ва имрӯз мардуми мо одати бар ҳамин кардан, яъне ягон гуноҳе надорад ки аз буҷулак почаҳои мо поён бошад. мо ҳамон кибре ки пайғамбар мегӯяд, ана ӯро бояд дар қалбҳомон роҳ натем. бисёр одамое ки почаҳош баландаю ай ӯ да мутакаббир нест. почаҳош баландаю дарунаш пурри кинаву буғзай. баъд мегӯяд ки ин суннати пайғамбарай, лекин ӯ ҳасаду буғзу такаббура мақсад дур кардан ӯ фарзай. тарки фарз мекунаву тарки суннат не. бар ҳамин бародари азиз,
هر کسی را پاچش هم پایان باشد گناه نیست. لیکن کسی اگر بینه در بعضی نمازها پاچه را بلند میکنن، میلش اگر کسی رعایت کنه و احتیاط کنه خوبه، لیکن ایتا ضرور است بگیم ضرور نیست. میگویند که اگر مرد وفات کند باید زنش پیش همان میت ندراید. این درست است. یعنی در آمدن او پیش او یگان گناهی ندارد. اگر چنده که مرد اگر از دنیا گذشت، البته زن خودش دیگر طلاق می شود، دیگر زنی او نیست، لیکن در نزد او تا زمان دفن کردنش نشستن یا برای این مردک که 40-50 سال زندگی کردن گریه کردن، آبی چشم کردن، یگان گناهی نداره برادر است. فقط معناش همیه که اونا جدا شدن تمام. و بینید که حتی مردک وقتی دنیا میگذرد ایده موت میپاید، 4 ماه و 10 روز به خاطر مردکش وای مقصد ایده نگاه میکنه اگر نیت شوهر کردن داشته باشه. از همین لحاظ یعنی پیشش در آمده و آبی چشم کردن، برای مردکش گریه کردن، اینها یگان گناهی ندارن. خداوند بازم ایمانتون کامل کنه و الله مهربان همه تون در پناه رحمت و عصمتش نگهبان باشه. آمین یا رب العالمین.